Салом алейкум бародаро. Наушников ба нархи арзон, ина блютуздор, ҳар хелош ҳастай. Арзонак, марҳамат, тамошо кунед. Мисол баъд дорем ина чихолҳо ҳастай, заштҳои телефон ҳастай. Нархи арзон, марҳамат. Заштаи 10 сомон то 35-50 сомонар зашта аст. Ай ҳамаи моделҳои телефон. Неё зашта ҳамаш бародаро. 5D, 3D, 3D меган ку. Баъд телефонҳои фурӯшӣ дорем. Ина Honor дорем. G5, Redmi Note 6 Pro, Honor 7A, Honor 7A Pro, Samsung A10, A5, G7 2017, G5 2017, G2 2018, G3 2017, G2 2017, Grand Prime Galaxy 4 ба нархи арзон. марҳамат бачаҳо тамошо кунед. номерои телефонам мепартам 8800. инаи телефон барои калонсолон.